ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ин нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. аз теъдоди умумии аҳолии ҷаҳон тақрибан 245 миллион нафар аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ мекашанд. Дегаргуншавии иқлим, биёбоншавӣ, нооромӣ дар баъзе кишварҳо ва зиёд шудани аҳолии кураи замин аз сабабҳои аслии ин вазъ дониста мешавад. ҳолати ҷаҳон дар самти таъмини маводи ғизоӣ чӣ гуна аст ва барои пешгирии таъсири ин раванд ба ҳар як оила кадом кор анҷом дода мешавад? Тафсилоти бештар дар гузориши Наврӯзшоҳи Азизуллоҳ. ҳоло шумораи нафароне ки аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ мекашанд 345 миллион нафар буда, тибқи пешгӯӣ то соли 2030 ба 670 миллион нафар хоҳад расид. соли 2023 дар ҷаҳон ба 158 миллион аҳолии давлатҳои олам кӯмаки ғизоӣ дастрас карда шудааст. ҳар сол бо сабаби дигаргуншавии иқлим тақрибан 12 миллион гектар замин имконияти ҳосилдиҳии худро гум мекунад. мувофиқи нишондодҳо агар ҳодиса ҳамин хел рафтан гирад, ҳамин ҳодисаҳо ин ба он оварда мерасонад ки дар охири ҳамин 10 сола, яъне ки ба 5 соли дигарро гирем, агар ҳамин 10 солаи охир бошад, агар ин теъдоди аҳолӣ ки аз танқисӣ мекашад дар маводи ғизоӣ ба 589 миллион оварда мерасонад. бинобар ин бо назардошти пешбиниҳо, пешвои муаззами миллат доимо дар баромадҳои худашон, яъне ки қариб як 10 сола, 2 соли охир қайд карда мегузаранд ки бештару бештар мо истеҳсолоти маҳсулоти кишоварзиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монем ва ин хеле нишондодҳои хуб мо ноил шудем. тибқи таҳлилҳо шумораи нафароне ки дар давлатҳои гуногуни олам аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ мекашанд ҳамасола зиёд мегардад. дигаргуншавии иқлим, биёбоншавӣ, нооромиҳо дар баъзе давлатҳо, зиёдшавии аҳолии кураи замин сабаби асосӣ дониста мешавад. тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид соли 2022 ҳар рӯз ба ҳисоби миёна дар саросари ҷаҳон 828 миллион нафар аз норасоии ғизо азият мекашанд. теъдоди нафароне ки соли 2019 аз норасоии маводи ғизоӣ дар давлатҳои ҷаҳон танқисӣ кашиданд 135 миллион нафарро ташкил менамуд. ин шумора дар соли 2022 ба 345 миллион нафар расидааст ки нисбат ба соли 2019 210 миллион нафар зиёд мебошад. норасоии маводи ғизоӣ дар ҷаҳон тадриҷан бештар мегардад. истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷудаи Тоҷикистон аз як замин ба даст овардани чанд ҳосил, мутобиқ гардонидани раванди кишту парвариши зироат ба шароити кунунии иқлим ва меҳнати пайвастаро таҳлилгарон василаи асосӣ барои саодати оила арзёбӣ мекунанд. навъу намуди зироатҳоро дар истеҳсолоти кишоварзӣ ҷорӣ кардан мо дар кор аст ки онҳо бахусусан ба ивазшавии иқлим, ба хушксолиҳо ва онҳо устувор бошанд ва онҳо тавонанд ки дар ҳолати ногувор ҳам як ҳосили дилхоҳ дода тавонанд. мо бояд ки дар раванди кишоварзӣ мо бояд ки тамоми усули муосири онро истифода барем. хусусан бо назар доште ки мо як минтақаи осиё ҷойгир ҳастем ва дар ин ҷо бошад агар асоси тағйирёбии иқлимо агар дар дигар минтақаҳо бо зиёд шудани обхезиҳо, яъне ки боришотҳо бошад, дар мо асосан ба хушксолиҳо оварда меояд, яъне ки хушксолӣ бештар ба хушкӣ оварда мерасонад. аз ин ҷиҳат мо бояд ки навъҳоу намуди зироатҳоро интихоб кунем ки ба хушкӣ бештар тобовар бошад ва мо бояд ки усулҳои муосири обёрӣ онро, яъне ки ҳам обёрии қатрагӣ, ҳам обёрии яъне ки боронӣ, ҳам дигар усулҳои обёриро яъне ки баромонем. баъд ки мо технологияи парвариши зироатро, усули муосирро истифода мебарем, албатта мо гирифтани ҳосили баландро, ҳосили дилхоҳро ба даст меорем. агар дар давлатҳои дигар мардум аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ кашанд, дар давлатҳои пешрафта болоравии арзиши маҳсулоти кишоварзӣ мушкили асосӣ унвон мегардад. дар соли 2023 танҳо аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид 158 миллион нафар дар саросари ҷаҳон кӯмаки ғизоӣ дастрас намуданд ки ин баландтарин нишондод дар тӯли таърих мебошад. тибқи пешгӯии соли 2030 беш аз 670 миллион нафар метавонанд эҳсоси гуруснагӣ кунанд. мо бояд ки фаъолияти худро ба ивазшавии иқлим мутобиқ созем.
ивазшавӣ яъне ки иқлим ба мо мутобиқ намешавад. мо бояд ки ба фаъолияти худамон мутобиқ шавем ва ҳар қадре ки мо тезтару барвақттар фаъолияти худро ба ивазшавии иқлим мутобиқ мешавем, ҳамон қадар мутобиқтар мегардем ва ҳамон қадар масалан хусусан истеҳсолоти кишоварзӣ хуб ба роҳ монда мешавад, ҳамон қадар маҳсулот бештар истеҳсол мешавад ва ҳамон қадар мо ҳам бозори дохилӣ ва ҳам содироти худро бештар таъмин менамоем. соли 2024 дар тоҷикистон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 74 миллиард сомонӣ баробар шудааст ки суръати афзоиш 10.6%-ро ташкил медиҳад. тибқи таҳлилҳо гуфта мешавад ки дар сурати истифодаи бештари имкониятҳои табиӣ метавон нишондодҳои истеҳсолиро баланд ва дар баробари таъмини талаботи бозори истеъмолӣ имкониятҳои содиротиро васеъ гардонид. тибқи маълумот аз теъдоди умумии нафароне ки аз норасоии маводи ғизоӣ танқисӣ мекашанд, 60%-ашон дар давлатҳои ноором зиндагӣ мекунанд. расидан ба қадри истиқлоли давлатӣ, истифодаи бештари имкониятҳои табиӣ, меҳнати пайваста ва ба талаботи замон мутобиқ гардонидани раванди кишту парвариши зироат аз имкониятҳои асосӣ барои афзун гардонидани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дониста мешавад. яъне ҳар фарде меҳнат намуда заминро самаранок истифода мебараду вобастагии оиларо аз бозори истеъмолӣ кам мекунад, саодати зиндагиаш афзун мегардад. наврусиҳ азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, баҳодур ҳасанзод, ахбор. низоми устувори бонкӣ дар таъмини рушди иҷтимоию иқтисодӣ ба хусус пешрафти соҳаҳои афзалиятнок, баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва васеъ намудани манбаъҳои даромади иловагии буҷети давлатӣ нақши муҳим мебозад. дар доираи беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар самти пешниҳодҳои қарзҳо, нишондиҳандаҳо дар муқоиса ба солҳои гузашта афзоиш ёфтааст. гузориш дар ин хусус. бо мақсади қонеъ гардонидани талаботи афзояндаи иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ дар 5 соли охир аз ҷониби низоми бонкии кишвар беш аз 80 миллиард сомонӣ қарз дода шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олӣ иброз доштанд ки ҷиҳати идома додани ин раванд ба Бонки миллӣ ва ташкилотҳои қарзӣ супориш доданд ки ҳаҷми пешниҳоди қарз ба иқтисодиётро ҳамасола зиёд намоянд. сиёсати қарзӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти низоми бонкӣ маҳсуб ёфта, имрӯз ин раванд дар кишвар хеле тақвият ёфтааст. президенти кишвар ба масъалаи дастрасии аҳолӣ ба воситаҳои молиявии осону арзон дар паёму баромадҳояшон ҳамеша таваҷҷӯҳ мекунанд. ташкилотҳои қарзии молиявӣ ба ҳайси миёнаравии молиявӣ пешниҳоди қарзҳоро ба мизоҷон аз ҳисоби маблағҳои ҷалбшудаи музднок бо муҳайё намудани тамому шароиту имконот амалӣ менамоянд. тибқи дурнамо ҳаҷми қарздиҳӣ аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ то охири соли 2027 бояд ба беш аз 100 миллиард сомонӣ расонида шавад. бонкҳои тиҷоратӣ ва дигар ташкилотҳои қарзӣ метавонанд дар доираи имкониятҳои мавҷудаи худ бо пешниҳоди қарзҳо ба самтҳои афзалиятноки иқтисодиёт, таркиби иқтисодиётро дигаргун намуда сатҳи рушди онро таъмин ва сифати зиндагии аҳолиро баланд бардоранд. чӣ қадаре ки ҳиссаи амонатпасандозҳо ба бонкҳо ба низоми бонкӣ зиёд гардад, сатҳи қарздиҳии низоми бонкӣ ба самтҳои афзалиятноки иқтисодӣ зиёд мегардад. пешрафти ҷомеа, фаровонии бозору осудагии аҳолӣ ҳам аз фаъолияти шаффофу бо низоми бонкӣ пайвастагии зич дошта ба рушди босуботи тиҷорат ва дастгирии молистеҳсолкунандагон заминаи мусоид фароҳам меорад. ташкилотҳои қарзии молиявӣ ҷиҳати зиёд намудани пасандозҳо ва ҷалби бештари муштариён пайваста тадбирҳои дахлдор аз қабили ҷорӣ кардани шаклҳои нави пасандозгузорӣ, ҳавасмандгардонии муштариён тариқи пур кардани суръатҳисоби пасандозӣ, ҷалби маблағҳо тариқи барномаҳо, пешниҳоди хизматрасониҳои муосири бонкӣ аз қабили ҳамёни бонкӣ, ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ тариқи QR Rams, бонкинги мобилӣ андешида истодаанд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ таъкид намуданд ки бонки миллӣ ва ташкилотҳои қарзӣ барои боз ҳам баланд бардоштани эътимоди аҳолӣ ба низоми бонкӣ, ҷалби бештари пасандозҳои шахсони воқеиву ҳуқуқӣ ва вусъат бахшидани фаъолияти низоми рақамии хизматрасониҳои бонкию молиявӣ бояд чораҷӯӣ намоянд. идомаи ахбор. анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди иншооти гуногун таъйинот дар ноҳияи шаҳри Тус ба ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, истеҳсолии рушди хизматрасонӣ ва беҳдошти сатҳу сифати рӯзгори сокинон мусоидат намудааст. дар баробари ин раванди корҳои сохтмонӣ дар иншооти дигар идома дошта, дар муҳлати муайяншуда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Тус аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ, маишӣ, савдову хизматрасонӣ, варзишӣ, таъмири роҳу пулҳо ва дигар самтҳои барои таъмини шароити рӯзгори шоистаи сокинон мусоидаткунанда иборат буда, аллакай 191 адади он сохта мавриди истифода қарор дода шуда, кор дар ин самт идома дорад. дар ноҳияи шаҳри Туз тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроякунандаи давлати ноҳияи шаҳри Туз 359 адад бинову иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 191 таи он мавриди истифода қарор дода шуд ки 53.2% нақша чорабиниро дар бар мегирад. тавре иттилоъ дода шуд, қисмати беши иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ноҳияи шаҳри Тус фарогири соҳаи маориф буда, дар деҳаҳои навбунёд, муассисаҳои нав ва дар назди мактабҳои шумораи хонандагонашон зиёд гардида, бинову синфхонаҳои иловагӣ бунёд гардида истодааст. дар назди масҷид рақами 11 бинои иловагӣ дуошона барои 240 ҷои нишаст дар як баст, муассисаи таҳсилот миёни рақами 14 бинои иловагӣ 240 ҷои нишаст дар як баст ва муассисаи таҳсилот миёни рақами 18 барои 240 ҷои нишаст сохта ба истифода дода шуд. дар деҳаи айвоҷи ҷамоати деҳоти айвоҷ як муассисаи таҳсилоти миёни умумӣ аз тарафи соҳибкор барои 240 ҷои нишаст зиёда аз 27 синфхонаҳои иловагӣ аз ҳисоби падару модарон сохта ба истифода дода шуд. дар деҳаи қарошувоқ ду муассисаи таҳсилоти нав аз тарафи падару модарон ҷамоати пахтобод муассисаи таҳсилоти миёни рақами 41 нав аз тарафи падару сохта ба истифода дода шуд. дар назди 5 муассисаҳои таълимӣ ошхонаҳои замонавӣ ба истифода дода шуд. дар бунёди иншооти соҳаҳои иҷтимоӣ бахусус маорифу тандурустӣ дар баробари маблағҳои бюҷетӣ ва барномаҳои давлатӣ, ҳамчунин саҳми сокинон, кумитаи падару модарон, соҳибкорон ва он нафароне ки мақсади сафари ҳаҷ доштанд, ҳиссаи муносиб мегузоранд. дар ҳудуди ҷамоат қариб 5 та мактаби 300 нафара мактаб сохта спориданд мардум. ҳама сарҷам шуда ободони деҳаро баланд бардошта истадем. инҷа ба якта садик сохтона вада карда истадем, боғчаи баъд якта балнисаи замонавӣ сохтон ба вада метиҳем. то синфи 4 мехонанд талаба, баъд муассисаи 3 километр дуртар мераванд, ҳамонҷо мехонанд. ҳамин ра дуриш барои ҳамин халқамон маслиҳат карда худамон мана муассисаро сохтодем. мана ҳаҷ мерафтагиҳоям, мана умра ҳаҷ мерафтагиҳоям маблағ худшона барои ҳамин савоб гирифтан мана муассисаи мо ёрдам карсодиянд. дар раванди корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи шаҳри Тус ба бунёди иншооти соҳаи варзиш низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардида, ба ин восита барои ҷавонону варзишгарон шароити мусоиди машқу тамрин муҳайё ва тарзи ҳаёти солим миёни ҷомеа тақвият дода мешавад. дар соли 2024 се майдончаи варзишӣ бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ сохта ба истифода дода шудааст. боз дар ноҳияи шаҳри Тус солоҳорои варзишӣ ҳам мавҷуд ҳастанд ки ҷавонону нарвасон пайваста барои машқу тамрин онҷо рафта машқу тамрини худро мегузаронанд. ҳар як сокини шаҳри Тус бо шукргузорӣ аз фазои осоиштаи меҳан ва масъулияти баланди ватандорӣ талош барон менамояд ки барои ободиву шукуфоии Тоҷикистони азиз ҳиссагузор бошад. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи шаҳри Тус, ахбор. ҳукумати мамлакат давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати ба нақшагирии
тамоми корҳо ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил додани тоҷикистон тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намуд. ҳоло барқароркунии ҳолати роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта дар минтақаи Рашт ки аз таъсири барфу борон таъмирталаб шуда буданд ҷараён доранд. гузориш дар ин хусус. дар шароити кӯсори минтақаи Рашт ташаккули инфрасохтори нақлиётӣ яке аз шартҳои асосии пешрафти иқтисодии миллӣ ба шумор меравад. зеро кашонидани борҳои хоҷагии халқ ва рафтуомади мусофирон аз ноҳияҳои кӯҳистон ба пойтахти кишварамон асосан тариқи нақлиёти заминӣ сурат мегирад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ давоми солҳои охир шурӯъ аз шаҳри ваҳдат то сарҳади ҷумҳурии қирғизистон қариб даҳҳо лоиҳаи сармоягузориро амалӣ намудааст ки аз ин ҳисоб дар ҳудуди ноҳияҳои нурободу Рашт, тоҷикободу Лағш зиёда аз 300 километр шорои автомобилгард ва пулҳои мошингузар аз болои дарёи Сурхоб бунёд намуданд ки солҳо боз мардуми кӯҳистон ба чунин шорои азими инфрасохтори зарурӣ эҳтиёҷ доштанд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кишвари азамон садҳо километр шоҳроҳои азими автомобилгар бунёд шуда истодааст. аз ҷумла ба истифода додани қидаи 76 километраи обигарам нуробод бо тамоми инфрасохтори зарурӣ барои мардуми кӯҳистон дар пешрафти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ нақши арзанда мегузорад то рафтуомад ба кишварҳои дуру наздик бештар гардида сатҳи зиндагии мардум боз ҳам бештару хубтар шавад. муассисаи давлатии нигаҳдории автомобилгарди ноҳияи Лағш ҷиҳати бехатари ҳаракат дар роҳ ва дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани роҳҳои дар тавозунда саъю кӯшиш менамояд. барои дар ҳолати мӯътадил нигоҳ доштани роҳҳои автомобилгарди байналмилалии ҳудуди ноҳияи Лағш ки қариб 103 километрро ташкил медиҳад, ду муассисаи давлатӣ, даҳҳо адад техникаҳои гуногун тамға ва қариб 68 нафар мутахассису коргар ба нигаҳдории роҳҳои мошингард шурӯъ аз деҳаи сайрони ноҳия то сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон машғул мебошанд. бо мақсади бехатарии ҳаракати нақлиёт дар шорои автомобилгарди байналмилалӣ ҳангоми шаб дар маҳалҳои аҳолинишин ки аз ҳудуди 12 деҳаи ноҳияи Лағш мегузарад, чароғҳои равшанинамоӣ нақш шудааст ки он асосан аз нерӯи офтоб ҷараён гирифта ба стандартҳои бехатарӣ ва ҳаракати мӯътадили нақлиёти боркашону мусофирбар пурра ҷавобгӯ мебошанд. нигоҳбини шорои мошингарди Ағбаи Қарамиқ ки аз сатҳи баҳр дар баландии қариб 3000 метр ҷойгир аст, ба зиммаи коргарони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои минтақаи Лағш вобаста мебошад то ҳолати роҳу ҳаракати мӯътадили нақлиёт таъмин карда шавад. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи Лағш 41 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ ва 40 километр роҳҳои ҷумҳуравию маҳаллӣ дошта мавҷуд мебошанд. бо мақсади нигоҳдорӣ ва таъмини ҳаракати мӯътадили нақлиёт дар роҳҳои минтақа 10 адад техникаҳои гуногун тамға вобаста буда дар қисмати Ағбаи Қарамиқ ки аз сатҳи баҳр дар баландии 3000 метр ҷойгир мебошад, коргарон бо ҷалби техникаҳои роҳдорӣ фаъолият доранд то ҳаракати мӯътадили нақлиёт ба таври доимӣ таъмин карда шавад. солҳои охир аз ҳисоби барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои дохили маркази маъмурии ноҳияҳои Сангвору Лағш таъмиру асфалтпӯш шуда. дар ноҳияи Рашт сохтмони роҳҳои канорагузар аз қисмати даромадгоҳи шаҳраки Ғарб идома дорад ки қадқади дарёи Сурхоб дар асоси лоиҳаи мукаммал ва ба талаботи бехатарӣ бунёд шуда истодааст. зеро ин қисмати роҳ пайвангари шоҳрои автомобилгарди байналмилалии Душанбе, Рашт, Тоҷикобод, Лағш то сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон ба шумор рафта, тавассути он нақлиёти боркашону молу маҳсулоти хоҷагии халқро ба ноҳияҳои минтақа оварда мерасонад. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт.
соли 2024 дар ноҳияи Ҷаббор Расулов наздики 80 иншоот баъди бунёду навсозӣ мавриди истифода қарор гирифт. Имрӯзҳо низ корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди ноҳия тибқи нақша идома дорад. Тафсилот дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. 33 соли соҳиби истиқлолӣ, замони пешрафт ва комёбиҳо. дар ин давра дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Ҷаббор Расулов низ дар самти бунёд, таъмир ва навсозӣ иншоот дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. хусусан дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия баъди бунёд, таъмир ва азнавсозӣ 448 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. ҳоло дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои сохтумонӣ дар бештар аз 40 иншоот идома дорад. дар ноҳия нақшаи созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар маҷмӯъ бунёд, таъмир ва навсозии 600 иншоотро дар бар мегирад. бунёди бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ки сохтумонаш моҳи майи соли 2024 оғоз гардид, идомаи мантиқии ҳамин раванд буда тариқи ҳашар аз тарафи аъзо ва ҷонибдорони ҳизб амалӣ карда мешавад. дар асоси лоиҳа бино аз 3 ошёна иборат буда дорои 12 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, китобхона ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. то ин замон корҳои сохтумонӣ дар иншоот бештар аз 80% иҷро шудааст. бо саҳми мақомоти давлатӣ ва соҳибкорон дар маркази ноҳия шаҳраки Меҳробод бунёди бинои маъмурии шуъбаи маориф, маркази ташхисию табобатии Луқмони Ҳаким ва дар деҳоти Деҳмой бошад, дар масоҳати 3 гектар сохтмони фабрикаи паррандапарварӣ идома дорад. масъулон иброз доштанд ки ҳар 4 иншоот то охири моҳи июни соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. иқдоми дигаре ки бо ибтикори мақомоти маҳал амалӣ карда мешавад, бунёди иншооти маишию хизматрасонӣ ва сарсабзу хуррамгардонии ду шафати роҳи Душанбе-Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов. имрӯзҳо агар нақшаи бунёди иншооти нави хизматрасонӣ дар ҳоли таҳрезӣ бошад, бо ташкили ҳашарҳои дастҷамъона шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ бомаром идома дорад. тибқи маълумот дар давоми моҳи январ бо дастгирии мақомоти маҳал ва кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ду шафати роҳи Душанбе-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов бештар аз 600 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шудааст ва ин иқдом дар асоси иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии кабудгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 идома меёбад. дар ноҳия барои соли 2025 то 2026 бояд ки 36 000 ниҳол шинонида шавад. мана чихеле ки дида истодем, ҳозир то имрӯз дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10 000 ниҳол шинонида шудааст ки аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳолҳои ҳамеша дастрас карда шуд. мо бояд ки ҳамин нақшамо иҷро карда ҳамин ниҳолҳои саривақт шинонем. дар роҳи расидан ба ҳадафҳои муайяншуда дар баробари сохта ба истифода додани иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ ва сарсабзу хуррам намудани муҳити зист, ҳамзамон таъмиру барқарорсозии шабакаҳои обрасон низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти маҳал қарор дорад. дар ноҳия ҷиҳати омодагӣ ба давраи кишту кори баҳорӣ ба тоза намудани каналҳои обрасон ва заҳбуру заҳкашҳо оғоз намуданд. тоза намудани 20 километр шабакаҳои обрасонӣ, яъне ки каналҳои обёришаванда ба нақша гирифта шудааст. айни ҳол бо истифода аз ду техника зиёда аз 5.5 километр каналҳо тоза карда шуда, тоза намудани 6 километр заҳбур ба нақша гирифта шудааст ки баъд аз тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо ва таъмир намудани пойгоҳи обкашии мелиоративӣ, ҳолати мелиоративӣ зиёда аз 100 гектар заминҳои ноҳия беҳтар карда мешавад. бо татбиқи нақшаҳои созандагӣ инфрасохтори ноҳия мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. ҳамин тавр раванди ободонию созандагӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов вусъати тоза пайдо кардааст ва дар назар аст ки то охири сол боз 100 иншооти дигар баъди бунёд, таъмир ва азнавсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Ҷаббор Расулов, ахбор. идомаи ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои созандагӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик бо саҳми сокинону соҳибкорони ватандӯст вусъат меёбанд. гузориши Комрон Одиназода. сокинони ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик дар ободонии маҳалли зист
ташаббус нишон дода трансформатору симчӯбҳои фарсудаи деҳаро иваз намуданд ва дар оянда мақсад доранд тадбирҳои созандагиро вусъат бахшанд. ин ҳама созандагиҳо дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. аз ҷониби сокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик тариқи ҳашари дастаҷамона корҳои ободонӣ ҷараён дошта, марҳила ба марҳила дар пешрафти самтҳои ҳаётан муҳим рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ саҳм мегузоранд. имрӯз ҷавонони фаъол ва соҳибкорони деҳа бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ саҳми боризи худро дар корҳои ободонӣ, бунёди иншооти гуногун таъинот ва дар маҷмӯъ рушди маҳал мегузоранд. рушду пешрафт ва анҷоми корҳои созандагӣ дар мамлакат аз таъмини сулҳу субот, истиқлолу озодӣ ва татбиқи босамари сиёсати муваффақи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ мегирад. дар шаҳри Кӯлоб масъулини соҳаи маориф қитъаҳои заминӣ дар назди муассисаҳо бударо самаранок истифода бурда дар баробари шинонидани ниҳолони сояафкону мевадиҳанда кишти зироатҳои гуногун ва гулу буттаҳоро ба роҳ мемонанд. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ. дар муассисаҳои таълимии шаҳри Кӯлоб ҷиҳати истифодаи самараноки замин чораҳои судманд меандешанд. аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳр дар заминҳои холӣ картошка кишт карданд ва дар ҷои дарахтони хушкида ва ҷойҳои холӣ ниҳолони мевадиҳанда шинондаанд. онҳо мақсад доранд ки баъди ҷамъоварии ҳосили картошка дар ҷои он кишти такрорӣ гузаронида дигар намуди зироатҳоро кишт кунанд ва ҳосили онҳоро дар ошхонаи мактаб истифода баранд ки чунин корҳоро омӯзгорону кормандони хоҷагӣ рӯзҳои истироҳатӣ ва берун аз дарс анҷом медиҳанд. бо мақсади самаранок истифода бурдани заминҳои гирди атрофи муассиса мо 550 кило картошкаро дар ҳудуди заминҳои муассиса шинонда ба парвариши он шурӯъ карда истодаем. инчунин як боғи навбунёде яъне ташкил кардем ва ин боғ аз 180 дарахтҳои мевадиҳандаро дар бар мегирад. дар беруни муассиса бошад, яъне мо тавонистем ки 80 бех дарахтҳои сӯзанбаргро шинонда парвариш намоем. мо кӯшиш мекунем ки бари ободии муассиса, бари ободии Тоҷикистони азизамон саҳми худро гузорем. омӯзгорони муассисаи мазкур инчунин навдаҳои гулҳои садбаргро зери хок карданд барои кӯчати оянда дар роҳраву атрофи мактаб гулҳои рангоранги садбарг мешинонанд. дар қисмати дигари он дарахтони мевадиҳанда шинондаанд. дар даромадгоҳи мактаб бошад аз берун 2 қатор ниҳолони арча шинондаанд ки ба намои он ҳусни дигар зам кардааст. барои дар оянда таъмин намудани заминҳои кишшуда ва ниҳолон бо оби полезӣ шароити хуб муҳайё карда шудаасту ҷӯйборҳоро тоза карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ҳам дар қисме аз заминҳо картошка кишт карданду ниҳол шинонданд. инчунин дар назди муассиса 18 оилаи занбур парвариш карда мешавад ки даромади ба даст овардаашонро дар корҳои хоҷагии мактаб сарф мекунанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 бошад, дар ин ҷо ҳам дар заминҳои холӣ картошка кишт карданд ва дар ҷои дарахтони пешинаи анор себҳои мевадиҳандаи мутобиқ ба иқлими маҳалро шинондаанд. қобили қайд аст ки картошка яке аз маҳсулотҳои ғизоӣ мебошад ки талаботи мардум ба ин навъи маҳсулот хеле зиёд аст, аммо нархи он дар бозорҳо нигаронкунанда аст. ба ақидаи мутахассисони соҳа, агар онро бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва муҳлатҳои муайян шинонанд, метавонанд аз он ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. дар маҷмӯъ истифодаи самараноки оқилонаи замин ва гирифтан аз ҳар як қитъа замин дар як мавсим 2-3 ҳосил ва саҳмгузорӣ дар сабзу хӯрамгардонии атрофи биноҳои мактаб мақсаду мароми ҳар як омӯзгор аст. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. бирандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти ахбор ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон гардонидем. саломат бошед.